салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 13 октябр ман Хиромон ба қузода тақдим мекунам. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон рӯзи чоршанбе 15 октябр тарҳи нави қонун дар бораи милисаро баррасӣ мекунад, ки бар асоси он овардани силоҳу маводи тарканда ба гирдиҳамоиҳо маън аст. Саттор Холов, вакили палатаи поёнии парлумон ва муаллифи ислоҳот дар қонун, ба радиои озодӣ гуфт, ки тағйирот дар қонун ба хотири таъмини амнияти мардум дар Тоҷикистон аст. дар ин бора ҳамкори мо дар душанбе Муъмин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. Саттор Холов, вакили маҷлиси намояндагон мегӯяд, бар асоси ислоҳот дар қонун дар бораи милитсия афроде ки дар гирдиҳамоиҳо ва роҳпаймоиҳо бо маводи тарканда ё силоҳ боздошт мешаванд, бар асоси кодекси ҷиноӣ ва кодекси маъмурӣ вобаста ба ҷинояте ки содир мекунанд ва ё қонуне ки мешикананд ҳатман ҷазо мегиранд. Вай бар радиои озодӣ гуфт, ба қонун ин бандро илова карданд ки ҳар шахсе ки ба гирдиҳамоиҳо, намоишҳо ва роҳпаймоиҳо бо силоҳ, маводи тарканда ва маводҳои заҳролудкунанда меояд, боздошт хоҳад шуд. ба қавли вакили маҷлиси намояндагон, дар сурати қабул шудани қонун ин санад имкон медиҳад амнияти шаҳрвандон дар ҷараёни тазоҳурот ва ё раҳпаймоиҳо таъмин шавад. вакилони мардумии Тоҷикистон аз ин пеш дар соли 2011 низ ва баъди қиёмҳои мардумӣ дар чанд кишвари арабӣ аз ҷумла Миср қонун дар бораи гирдиҳамоиҳоро низ ислоҳ кард. бар асоси он тағйирот ҷазо барои вайрон кардани меъёрҳои ширкат дар гирдиҳамоиҳо низ сахттар шуд. аз ҷумла бар асоси қонун дар бораи гирдиҳамоиҳо дар Тоҷикистон барои вайрон кардани тартиби ташкил ва гузарондани гирдиҳамоиву раҳпаймоиҳо гунahгор аз 10 то 14 ҳазор сомонӣ ҷарима мешавад. зимнан мавзӯи ислоҳи қонунҳо дар робита ба гирдиҳамоиҳо баъд аз он ба рӯзномаи шӯрои маҷлиси намояндагон роҳ ёфт, ки гурӯҳи 24 як гурӯҳи хурди мухолифони давлат ки дар хориҷи кишвар фаъолият мекунанд рӯзи 10 октябр эълон карда буданд қаблан, ки рӯзи 10 октябр дар маркази Душанбе гирдиҳамоӣ ташкил хоҳанд кард. ҳарчанд ин гирдиҳамоӣ баргузор нашуд, вале дар остонаи ин сана ва дар ҳамон рӯз мақомоти интизомии Тоҷикистон чораҳои амниятиро дар Душанбе ва атрофи он низ хеле сахттар карданд. сафорати Тоҷикистон дар Москав аз мақомоти Русия хостааст қазияи ҳамлаи бераҳмона ба Баҳриддин Шарипов, як муҳоҷири тоҷикро одилона таҳқиқ карда гунаҳгоронро ҷазои сазовор бидиҳанд. Сафорат шоми 12 октябр бо нашри баёнияе гуфт, вазъи сиҳатии Баҳриддини 26-сола, ки дар ҳамла 3 корд хӯрдааст, хуб шудааст. дар видеое ки Созмони ҷавонони Тоҷикистон дар Русия нашр кард, Баҳриддин Шарипов, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, мегӯяд, 3 ҷавони рус шаби ҷумъа ба шанбе дар дӯкони шаурмафурӯшӣ дар Москав бо нидои «Аз Русия гум шавед» ба ӯ ҳамла карда 3 корд заданд. Полиси Москав 1 нафари ҳамлаваронро дастгир кардааст. мақомоти интизомии Тоҷикистон имомхатиби яке аз масҷидҳои ҷомеаи вилояти Хатлонро бо иттиҳоми фурӯши ғайриқонунии маводи мухаддир дастгир карданд. Хушнуд Раҳматуллоев, сухангӯи оҷонси мубориза бо маводи мухаддир дар Тоҷикистон, рӯзи 13 октябр ба радиои Озодӣ гуфт, имомхатиби 36-солаи масҷиди ҷомеӣ ба номи Абубакри Сиддиқии шаҳри Қӯрғонтеппа бо 4 қутти афюн боздошт шуд. тавре тафсилоти пешакӣ муайян намуд, имомхатиб афюн истеъмол менамуд, ҳатто онро дар байни сокинон мефурӯхта. барои андешидани чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ 2 нафар сокинони вилоят дастгир гардиданд, ки ба имомхатиб афюнро мефурӯхтанд. аз рӯи ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноӣ оғоз гардидааст. ба гуфтаи Хушнуд Раҳматуллоев, имомхатиб маводи мухаддирро дар қуттиҳои вазелин нигоҳ медошт. дар Тоҷикистон боздошти рӯҳониён бо маводи мухаддир ҳодисаи камсобиқа аст. дар шаҳри Душанбе маъракаҳои таҷлил аз 90-солагии шаҳр идома дорад. маросимҳои ҷашнӣ рӯзи 11 октябр шурӯъ шуд. рӯзи 12 октябр ба ин муносибат дар маҷмаи савдо Пойтахт 90 консерту намоишномаи рангоранги фарҳангӣ ва ярмаркаи фурӯши маҳсулоти гуногун сурат гирифт. маросимҳои идона рӯзи 18 октябр бо як ҷаласаи тантанавӣ ва консерти идона дар толори театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ поён меёбад. душанберо замони шӯравӣ соли 1924 пойтахти Тоҷикистон интихоб карда буданд. Комроншоҳи Устопириён, паҳлавони маъруфи тоҷик, дар мусобиқаҳои байналмилалии Гран-при дзюдо дар остонаи Қазоқистон
медали тилло ба даст овард. дар ин мусобиқа ки байни мардону занон дар 7 вазн сурат гирифт, 277 варзишгар аз 36 кишвари ҷаҳон иштирок карданд. Комроншоҳ дар вазни то 90 кило баъд аз 3 ғалаба бар куштигирони Словакия, Русия ва Фаронса ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт ва дар қувваозмоии ҳалкунанда Асет Аҳмадҷонов аз Қазоқистонро шикаст дод. ӯ барои ҷои аввал медали тилло ва $3000 ҷоиза гирифт. ва ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти Радиои Озодӣ, дар саҳифаҳои мо дар Facebook, Twitter ва YouTube ва ҳам замимаи махсуси Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.